Тона барои полис дар ҳамун гурӯҳе ки ӯ гумонбар ҳисоб мекарданд, дар дохили ҳамун гурӯҳ буд модари кӯдак. Лекин барои аниқ фаҳмидан бо вақт дар кор буд ва ҷавоби ира мефаҳманд, яъне ки ҷавоби анализора 5 моҳ пас ва ҷавоби ҳам шумора ва ҳам ҳама одамои ҳамон атроф будара ба ҳайрат меора ки модари кӯдак кӣ буд. 22 июни соли 2021 модари кӯдака дастгир мекунанд. Ӯ буд Решма Варма. бале, ҳамун зане ки кӯдака дарёфт кардагӣ буд. Дар инҷа маълум мешавад ки ин зан яъне ки қаҳрамоневу қотил шид. қаҳардаш ба ҳарфи қая. Тести ДНК нишон медиҳад ки Решма яъне ки ҳамин зан ва шавҳари ӯ Вишну падару модари кӯдаканд. падару модари биологически кӯдаканд. Дар инҷа ҳам шумо да савол пайдо шудааст ки чӣ